ҷашнгирии соли нав аз тарафи мусулмонон агар он ба эътиқоди динӣ вобаста набошад, ба дини ислом мухолифат надорад. хабари мазкурро оҷонсии иттилоотии ховар ба намояндаи кумитаи оид ба корҳои дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳо Афшин Муқим такя намуда иттилоъ медиҳад. мутаассифона шахсоне ҳастанд, ки аз даст кашидани ҷашнгирии соли нав даъват мекунанд ва бо баҳонаҳои гуногун мехоҳанд ба эҳсосоти динии мардум зарба бизананд. вале воқеият чунин аст, ки дар ҷомеаи мо соли нав ҳамчун иди динӣ эътироф нашудааст. ин як иди тақвимӣ аст, ё ин ки санаи ҳисоботиест, ки аз рӯи он натиҷаҳои соли гузашта ва нақшаҳои соли оянда тарҳрезӣ карда мешавад, қайд намуд Афшин Муқим. takror kelib turadigan ёдрас мекунем, ки пештар муфтии Ӯзбекистон Абдулазиз Мансур низ дар баромади худ барои ҷашнгирии соли нав иҷозат дода, иброз дошт, ки ҷашнгирии соли нав ба дини ислом мухолифат надорад. вале якчанд рӯз пас дар зери фишори ҷомеа маҷбур шуд мавқеи худро тағйир дода, аз гуфтаҳои худ даст бикашад. mavzusida efir orqali bir chiqish qilgan edim. Uni Ziyo studiyasi 1 soat yozgan edi. ҷолиби диққат аст, ки дар соли 2011 муфтии Тоҷикистон Саид Мукаррам Абдуқодирзода дар зери фишори ҷомеа оиди манъи ҷашнгирии соли нав аз тарафи мусулмонон фатво бароварда буд. мусулмонон бояд аз одатҳои худ пайравӣ намоянд. ороиш додани арчаи солинавӣ, рақсу бозӣ аз маданияти мо нест. дар он фатвое, ки дар сомонаи шӯрои уламои Тоҷикистон нашр шуда буд, аз ҷумла гуфта шудааст, ки ҷашнгирии соли нави мелодӣ решаи динӣ дорад. аз ин рӯ ин на танҳо ба шариати ислом, балки ба урфу одатҳои тоҷикон низ мухолифат мекунад. вале каме дертар муфтии Тоҷикистон оиди ҷоиз будани ҷашнгирии соли нав фатвои нав баровард. ба суоли яке аз мизоҷони сомонаи шӯрои уламои Тоҷикистон, ӯ аз ҷумла чунин посух дод: ҷашнгирии соли нав ин одат аст, на ибодат. дар оне ки волидайн ба фарзандон тӯҳфаҳои солинавӣ медиҳанд, боке надорад. коршиносон бар он ақидаанд, ки барои ҷашнгирии соли нав маҷбур намудани режимҳои кишварҳои Осиёи Миёна яке аз намудҳои мубориза алайҳи бедории диниву сиёсӣ мебошад, ки айни замон мардумони ин минтақа аз сар гузаронида истодаанд.